мунтахаби духтарони то 17-солаи Тоҷикистон оид ба футбол таҳти роҳбарии сармураббӣ Иззатулло Исоқов бозии охири худро дар чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ баргузор намуд. Дар бозии даври сеюм футболбозони тоҷик бо ҳамтоёни худ аз Эрон андари майдони рақобат гардиданд. Дидори мунтахабҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир гардида бо ҳисоби 3-0 ба суди духтарони Эрон ба анҷом расид. ин пирӯзӣ барои футболбозони Эрон дар чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дуюмин ба ҳисоб меравад. қаблан ин тим мунтахаби Афғонистонро мағлуб намуда буд. барои духтарони тоҷик бошад дар чемпионати Ассотсиатсияи футболи Марказӣ ин шикасти аввалин ба ҳисоб меравад. дар бозии аввали чемпионат шогирдони Иззатулло Исоқов бо ҳамтоёни худ аз Узбекистон бо ҳисоби 1-1 ба мусовӣ расиданд. дар рақобати дуюми худ бо ҳисоби 5-2 духтарони афғонро шикаст доданд. дар бозии дигари даври мазкур духтарони то 17-солаи Узбекистон 8 голи беҷавоб ба дарвозаи ҳамтоёни худ аз Афғонистон заданд. бо ҳамин тартиб чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни духтарони то 17-сола ба анҷом расид. пас аз анҷоми бозиҳои охир маросими ҷоизасупорӣ доир гардид. дар маросими ҷоизасупорӣ намояндагони Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ва Федератсияи футболи Тоҷикистон иштирок намуданд. пеш аз супоридани медалҳо ба ғолибон як қатор аз футболбозон бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ шуданд. ҷоизаи беҳтарин нишонзан ба Лайло Рустуллоева футболбози узбек тақдим гардид. Лайло дар мусобиқаи мазкур муаллифи 6 гол шуд. инчунин бозингарони беҳтарин аз Эрон, Афғонистон ва Тоҷикистон бо ҷоизаҳои кумитаи тадорукот қадрдонӣ шуданд. бонувони тоҷик барои ишғоли зинаи сеюм бо нишонҳои биринҷӣ қадрдонӣ гардиданд. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи мазкур футболбозони мо аз 3 рақобат соҳиби 4 имтиёз гардиданд. медалҳои нуқраи мусобиқа ба бозингарони Эрон тақдим шуд. ин тим аз 3 бозӣ соҳиби 6 гол гардид. ба қаҳрамони мусобиқа якачини духтарони то 17-солаи Узбекистон дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ тақдим шуд. ёдовар мешавем ки ин тим аз 3 бозӣ соҳиби 7 имтиёз гардид. дар чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни духтарони то 17-сола 4 даста Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон ва Узбекистон иштирок намуданд.